серӯзи охир дар шаҳри хуҷанд бемории илтиҳоби шуш ва коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. хушбахтона ҳолати эпидемиологӣ нисбатан ба моҳҳои гузашта беҳтар гардидааст. дар ин бора сардухтури маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологӣ дар шаҳри хуҷанд тахмина усмонова имрӯз санаи 14 декабр хабар дод. бино ба маълумоти вай ҳоло танҳо 16 нафар сокинони шаҳри хуҷанд ки ба илтиҳоби шуш ва covid-19 сироят ёфтаанд мавриди табобат қарор доранд. вазъи саломатии онҳо хуб ва миёна арзёбӣ карда мешавад. давоми 5 рӯзи охир он шахсоне ки бистарӣ шуданд аз шаҳри хуҷанд бистарӣ нашудаанд, лекин он шахсоне ки бистарӣ шуданд мо аз рӯи эҳтиётӣ, яъне ки он шахсоне ки бемориҳои ҳамрадиф доранд, бемории фишорбаландӣ ё ин ки бемории диабети қанд, ки онҳо ба гурӯҳи хатар дохил мешаванд. барои ҳамин мо онҳоро бистарӣ мекунем, лекин ҳолати ҳамаашон хуб. ҳозир ҳаст ҳолатҳое ки онҳо дорандаи вирус мебошанд, лекин дар худ ягон хел нишона надоранд. ин хел шахсон бисёр ҳам ташвишовар аст. махс анамин хел шахсон метавонанд барангезандаи беморӣ дар байни дигар мардуми солим шуда бошанд, барои он ки худашон ягон хел нишона надоранд, лекин онҳо манбаи беморӣ шуда метавонанд. аз ин лиҳоз хуб мешуд вақте ки онҳо ба таҳлилгоҳ таҳлили худро месупоранд ва натиҷаи мусбӣ мегиранд, албатта ки онҳо бояд ки ба гӯшанишинӣ машғул шаванд, яъне ки давоми 14 рӯз онҳо бояд ки изоляция карда шаванд. на танҳо худи онҳо, инчунин оилаи онҳо бояд ки 14 рӯз анамин дар хона бимонанд, ба кӯча нараванд, ба мағозаю бозору дорухона нараванд. анамин ҳолат ки мо метавонем пеши роҳи сироятёбиро гирем дар шаҳри хуҷанд. мавзеъҳои ташвишовар ва хатарзод дар шаҳри хуҷанд ин бозори марказии панҷшанбе ва дохили микроавтобусҳо мебошад ки дар он ҷо тамоман қоидаҳои санитарию гигиенӣ риоя карда намешавад. аз ин рӯ кормандони ин муассиса ҳамарӯза ба хотири пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар ин нуқтаҳо ҷалб шуда мониторинг ташкил намуданд. масалан санаи 10 декабр 20 адад нақлиёти мусофиркашонӣ мавриди мониторинг қарор гирифт ки дар он 334 мусофир қарор доштанд. ҳамагӣ 194 нафари онҳо ниқоб доштанд. ин ҳолат 38%-ро ташкил медиҳад ки ташвишовар боқӣ мемонад. хушбахтона имрӯз гуфтаниям ки нисбат ба моҳҳои пештара имрӯз як андозаи сатҳи сироятёбӣ аз бемории сироятии covid-19 рӯй ба камшавӣ ниҳодааст ва идорашаванда мебошад ва ин кор ба мо аз он муяссар шуд ки ин кори якҷоягии тамоми сохторҳои шаҳр, ин кори фаъоли ситоди ҷумҳуриявӣ, ситоди вилоятӣ ва ҳам ситоди шаҳрӣ мебошад. ин кори якҷоии тамоми сохторҳое ки ҳам маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд, табибони оилавӣ, кумитаи маҳаллаҳо, кумитаи кор бо занон, кумитаи ҷавонон, инчунин кумиҷроии ҳизби халқи демократӣ ва ҳамчунин шӯъбаи корҳои дохила ки бевосита мо кити ҳамкорӣ кардан, бо ҳамин ҳамкорӣ ин ба мо муяссар шуд ки як андозае тавонистим сатҳи сироятшавиро кам кунем. лекин бо вуҷуди ин моро ором нигоҳ дошта наметавонад, барои он ки дар бисёр давлатҳои ҳамсоя имрӯз ҳам сатҳи сироятёбӣ зиёд шуда истодааст, аз худи аврупо сар карда то дигар давлатҳои ҳамсоя дар Россия, Қазоқистон, Қирғизистон. ва аз ин лиҳоз тарси мо аз он аст ки боз дуюмбора мо ба ин ҳолат гирифтор нашавем. инчунин дар донишгоҳҳо, дар дохили бино, яъне ки дохили аудиторияҳо донишҷӯён бо ниқоб нишастанд, лекин вақте ки аз берун аз донишгоҳ мебароянд, онҳо ниқобашонро мегиранд. ва инчунин ҳаминро гуфтаниям ки дар тарабхонаҳо, дар худи нақлиётҳои мусофиркашон, инчунин дар мактабҳо, синфхонаҳо ҳавоивазкунии ҳуҷраҳо бисёртар гузаронида шавад, чунки ҳозир ки вақти хунук аст, зимистон аст, вақте ки миқдори зиёди одамон дар як ҷо ҷамъ мешаванд, агар як шахс бошад ки он дорандаи вирус ҳаст, албатта меъёри ҳамин вирус, яъне ки консентратсияи вирус дар ҳамин ҳуҷра зиёд мешавад. инчунин дар нақлиёти мусофиркаш ҳам вақте ки мо фосиларо риоя намекунем, асосан дар он вақтҳое ки саҳарӣ ва бегоҳӣ вақте ки одамон бисёр мешавад, ҳамин ронандагон вазифадор карда мешаванд ки тез тез ҳавои ҳамин микроавтобусҳоро ё ин ки автобусҳои мусофиркашонро иваз кунанд. ин ба мо метавонем вирусе ки дар дохили бино ҳаст, дар дохили нақлиёт аст, ё ин ки он
тарабхона ё ин ки ошхонаҳое ки ҳаст дар вақти ҳаво иваз кунӣ вирус аз ҳамин баромада меравад. мутахассисони маркази санитарӣ ва эпидемиологӣ ба донишгоҳу донишкада ва коллеҷу муассисаҳои таҳсилотӣ тавсия медиҳанд ки ҳарчи зудтар ҳавои аудитория ва синфхона иваз карда шавад, чунки шумораи зиёди инсон ки дар якҷо то 20 дақиқа ва аз он зиёд ҷамъ мешаванд эҳтимолияти сироятёбӣ мавҷуд аст. ҳавои тоза то андозае метавонад сатҳи сироятёбиро паст кунад. ва имрӯз сатҳе ки бисёр ташвишовар мебошад ин нақлиётҳои мусофиркашон ки мана мо ҳозир аз расмҳоям ҳатто дида метавонем ки мо ҳамарӯза мониторинг мегузаронем. дар мониторингҳо маълум мешавад ки ҳатто дар баъзе ҳолатҳо аз тарафи худи ронандагон ё он шахсоне ки маблағи роҳгироро мечинанд онҳо ҳатто ниқоб надоранд. хуб мешуд аз тарафи онҳо агар ки масъулият ҳис карда мешуду бениқоб одамоне ки ниқоб надоранд ба нақлиёт савор шуданро нагузоранд. Инчунин дар бозор ки имрӯз ҳоло ҳам фосилаи иҷтимоӣ риоя карда намешавад. Бисёре аз онҳо дар вақти ба бозор рафта ҳамехел фикр мекунед ки аллакай вирус аз Тоҷикистон баромада рафтааст. Лекин агар ки мо имрӯз анамин ҳолате ки имрӯз вазъи эпидемиологиё мо дорем, агар ки мо корҳои пешгирикунанда яъне ки пӯшидани ниқобро накунем, мо дуюмбора ба ин ҳолат гирифтор шудан мо мумкин аст. ҳоло шаҳри Хуҷанд вазъи мӯътадил дорад, аммо дар кишварҳои Аврупо, Русия ва давлатҳои ҳамсоя коронавирус авҷ мегирад. аз ин рӯ мутахассисон барои пешгирӣ тамоми чораҳоро меандешанд, вале ба ин кор худи сокинон ва мардум бояд бетараф набошанд, худ ва наздиконашонро эҳтиёт намоянд. дар шаҳри Хуҷанд вазъи эпидемиологӣ беҳтар гардидааст, аммо эпидемиологҳо қатъиян тавсия медиҳанд ки ҳар як сокини шаҳри Хуҷанд бояд ниқоб дошта бошад то аз COVID-19 пешгирӣ намоем. новбаста аз ҳолати беҳтар гардидани вазъи эпидемиологӣ дар кишварҳои ҳамсоя ва Аврупо хатарнок арзёбӣ карда мешавад. аз ин рӯ сокинони азизи шаҳри Хуҷанд эҳтиромона хоҳиш менамоем ки масофаи иҷтимоиро риоя намоед ва ниқобро ба бар кунед. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.